87,000 сомон прямо сейчас. Хай ба англиси чӣ мешава бинависем. Я вақт навишта будам, дигар рости фаромӯш кардем. Нигоҳ кунем. Ана 2010 мотор 3.5 бензини холӣ 8 моҳ танёфка 8 мавҷуд утилизатсия дора. Кондиционер, ях, системаи музика, JBL, обогрев. Хай фул шагем хато намекунем. Люк, дискои эскаги, баллони 80%. 2010 наркалла Давиди. Ана гуфти ҳамун чӣ ки 221 тағам набоша, хеле мошини арзон мода бисёр меғалта. Барои ҳамин хай нигоҳ кунем. Ягонҷо мақсад хеле царафи надорад. Чизе ҳастай гуфтан дар кӯк што бираш шуд бигин. Я меган зангир асбгир деонаи пад мошини оташа дизде оварда сиёнка кардистам. Я илоҷ кунем ба сара мақсад оташ нафаҳмам. Шуд под транзит. Эй пага барои сими далда нигоҳ кӯ пад деона ёхи. Пага далда мехараи. Системаи музика JBL гуфтем, лифт гуфтем. Кондиционер ях. Инам хеле гап хабар харидор бошам. Марамат вариант ялиш ҳастай. Далда палда ягон мақсад дангиҷа халиш нешуда. Хайёрай бачаё ча. Агар ҳамин шабу харам шанс арзон мекунӣ. Хеле 4-5 ҳазор арзон мекунӣ. 4-5 ҳазор арзон мекардем. Бачаё ча. Давиди. Лайкора бизанем ки чанqa лайк мегирад дар ин қадар нарх. Бинам агар лайк бисёр бигирад ҳар рӯз мошини арзон мепартам шер бачаё. Рафтем. 85 ҳазор сомон Hyundai Elantra. Нигоҳ ки олуча гули бодом. Ман духтараки додом. Додом шинад чой хӯрад. Ман чойрезаки додом. Хай нигоҳ ки мошинча мошоаллоҳ 2017 ё 18. 17 мотор 2. 72,000 мил пробег дорад. Сирхи мақсад вишнови ана пудрадор гелоси. Хиткади радной. 4 баллони 70%, свето гарени тозан, любой кас медона, каси хариду фурӯши мошини дар сар кор дошта боша, медона ки свети вишнови. Ана свети кабучаи свето тозан. Задни камера безключевой датчик слепих зон, датчик барои одамои куро. Хай мошинора барои ҳама одамои бировардиан ки хеле шустрак нестан. Хиткади барои одамои шустрак Mercedes, BMW мошинои чиан. 4 дар электро, мультирул, датчик слепих зон, обогрев. Хейра барои гуфти гапо пашко бировардагиан амарамат. Апо фуаро бигирен ку олуча гули бодома. Танёфка дора 20 рӯзкатагӣ мекунӣ. 1 сол ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. Кондиционер ях. Сами главни кайфият шидамия ки 72,000 пробег дора, мил пробег. Лайкора бизанем паго. Ана рӯзи ҷумъа, рӯзи муборак бепул сиёнка мекунем. Паго баъдаи намоз мошинатона биёрем бепул сиёнка мекунем. Ака ҳозирам бепул кесе мехай шиносан дарди сарани худо зудо. 69,000 сомон Mercedes 220. 221 тағам набоша радной. Ана Mercedes 220 кардагӣ даруну берун якмин бор овардестан дар ин нарх ки ҳам берун ҳам дарун кардагӣ бошад. Дискои 223. Мотори 3.2. Мотори 3.2 бензини холӣ. Мотори беҳтаринаи хай бисёрёр медонанд ки дар 220 мотори 3.2 мотори беҳтарине. Хай тамошо кунем, лайкора жилет накунем. Номерои 42 падарка. Ина мордаи мошин чӣ хеле десен зебо, чӣ қадар зебост. Ана нархша нархи дастрас аст. Салон шабор тамошо кунем. Дирун берун кардаиш. Ира ягонҷо дузи запчаст дора. Ба фикрам қирған ам рави забор паридай дузи да запчаст дора задаиш. Ира якҷоба хаб кади ака. Ира ай даст хокрак бириди. Айшун гумбаст. Хулас гавина бачаё ча салонша нигоҳ кунем. Мошоаллоҳ шӯхӣ мекунем. Марамат алоқа даброин. Гап хабар кунем. Биги ки кашилок. Яде рӯ тас бигардон надидиш кагита. Автомат ана боножаш старстопай мультирул монитор. Монитор аби роҳат ки қашасте қашнесте хабиё созиш мекунем та бихибигар туй бигар. Шикамисе қуввати дармони чӣ. 65,000 сомон Lexus RX 300. Мотори 3 қати. Ана нигоҳ кунем. Se буд ё 3 моторош? Моторош 3. RX 300 гуфтем значит мотор 3 мешавад. 4 баллони нав, мошина автосалон гирифтагӣ як даста. 3 кали дорад, 4 баллони нав. Нарха десе нархи Opel Astra G. Кондиционер ях кор мекунад. ҳуҷҷатош то охири сола утилизатсия дорад. Транзит 65,000 бо савдо дорад. Харидоро боша марамат.
на мордай мошин свет папирусай мошинча бри шампан мехӯгем хато намекунем то антеннаш ҳамаш кор мекунад хе автосалон гирифтагем мошинчара бачаҳоча ина види қафош машоалло зури бада я бор салонша шумо да нишон метавон неки лайкора жилет накунед ҳатман лайкора бизанем ина салонаш тоза кандаги даридаги нест 4 дар электропакет кондиционераш ях 153,000 пробег 153,000 пробег ана хей автосалон бачаҳоча як даста ба гриф сидени на состояние салонаш 2001 дига автосалон пиҷош монда гина ҳолати балонаш памят сидени дора марамат каси успет карда 65,000 сомон бо савдо варианти алиш нест фақат фурӯш лайкора бизанед фикратона дар комментария нависем чанд сомон мошинча арзиш дорад се кали дора мошин бардорҷонои ман шабатон ба хайр бошад марамат тамошо кунед боз касе ҳамин шаб соҳиби Mercedes Benz 210 кузов мешавад бардорҷоно нархи беҳтарин кати дар канали Автоду байтеҷи бардорҷоно Mercedes E-класс тамошо кунед солаш 2001 сол бардоро номерош ҳабинед чӣ хел шуд ҳичи не ки номерош беҳад мақбул шуд хуб мошина солаш 2001 камераи 360 градуса доштааст бо комплектатсияш элеганс 4 диска балон напанав ҳолаташ беҳтарин 80,000 охири нарх гуфта овардиан гуфтам ака 80,000 ба мошинатон арзанда аст хушроак аст неки гуфтам не капоташ лакаш сахтаги дастна краска карданда кор бампераш кор дорад гуфтам не короша ҳисоба гирифтанда кор касе мегӯяд камтар расход дорад барои арзонтар монем 75,000 сом ба розӣ кардам коробка автомат D+ бардаро нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешавад успед кунед бардорҷонои ман касе гирад агар боварӣ дорам ки бурд мекунад бардаро танировкаш салона ҳуҷҷат камтар дорад утилизатсия ҳам ба фикрам дорад озӣ мепурсед 4 диска балонош напанав аст танҳо танировка доштааст бардорҷоно ҳуҷҷати салона ки утилизатсия надоштааст некина 10:00 номерчош хушроак аст номерошам падарка бардорҷоно агар хоҳед агар ягон да венус мекунад чӣ хел аст бардаро нигоҳ кунед қадо қоматша салон озир тамошо мекунем марҳамат ҳолати салонаша бинем ана салони латтаги мебелни салон ҳолати салонаш хушрӯ ана салони латтаги аст сиденёш полулифт рулош хушроак достина бардаро нигоҳ кунед рулчоша рулош бардаро фигурдин басен хел 350,000 километр пробег дорад монитори Android камераи 360 градуса гуфтем установка кардаям обогрев сидени кондитсионер ҳамаш ҳаст коробка автомат D+ бардаро чӣ хел аст не ҳаст хайр доро срочни фурӯхта мешавад бардорҷонои ман мошинча бай аст гуфтидам марҳамат кунед чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯстдоштатон Автоду байтеҷи аз шумо дастгирӣ бардаро танҳо як тайта лайк мондам ташаккури зиёд бардаро бардорҷоно апаҷоно хоҳарҷоно духтаракҳои зебо тамошо кунед ани мошинша хундаи суб сурхак буд сурхи простой нест бардор сурхи бардои даст бардор хушроак аста мошинча бардаро необичный хушроак аст ин бардаро хундай элантраи GT будаст бардаро Америка ана солаш 2017 5 моҳ танировка 5 моҳ ҳуҷҷат дорад дискача балонча шоглечка хушроак аст марҳамат кунед на мотораш 1.8 бояд шавад бале бояд мотораш 1.8 шавад неки ақибаш хушроак аст ақибаш беҳад махбул шуд нигоҳ кунед чӣ хушроак аст дерски час мошинча бардаро марҳамат кунед барои духтарако апашко бачако марҳамат варианти беҳтарин нарха 100,000 сомон охири нарх гуфта истода будам гуфтем не 100,000 не арзонтар кунем нархша бардаро 97,000 сомон гуфта истода боз муомила доштааст 50% танировка дорад дискош балонош дар ҳолати хуб такси пакси гаштагӣ нест бардаро нигоҳ кунед чӣ хушроак аст марҳамат кунед баъди ин мошина мондан бардаро бо хонаи хеле мардума ҷанг медозем мехоҳам ана 2017 нигоҳ кунед бардаро марҳамат кунед мошина мақбул шуд суб сурхаки хушроак менторчоша бинед кондитсионерош ях ана спорт режим доштааст коробка автомат мултирул кожини рул пробег 127,000 мил ашиқа надорад ума ебна 2 метр бошадам я бор ҳай кунам ман шута махол шуд мошинчаи зураст духтарако апашко бисёр мепурсед ягон мошинчаи духтари дар кор гуфта не мошинча ба фикрам ки барои шумо бисёр мезебад кондитсионерош ях бар ин бардаро беҳад хушрӯ кор мекардааст марҳамат ягон камбудӣ надорад срочни хайрдоро марҳамат успед кунед арзанда ҷони фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали Автоду байтеҷи бошед аз кардани мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай аст ҷонои ман ана бай нигоҳ кунед бардаро бозиятаи дигар монстерча Mercedes Benz E-класс кузуфи 212 до рестайлинг кардагидем бардаро
солаш 2010 4 моҳ буд, 5 моҳ хато накунем агар. То моҳи сентябр бардорҷоно танировка дорад, ҳуҷҷатош чанд рӯз дигар мондаги аст. Мотор 3.5 американка, ҳолаташ хушрок аст. Баъд нест срочна бардоро 135000 сомон нарх фистода. Боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад бардор. Дискачош бардор разна широки. Танировкаи 100% кати бардоро. Мошин бардорои ман 2 вд будаст, 4 вд не. Якта баня стаканчикаш нест дискаша бардоро. Ҳастина стаканчикаш ҳаст бардоро, нав мезанад задаги неста. Резерв нехи намоида исаваст. Бошан нигоҳ кунед, стопчоша. Стопош бардоро. Хелчош, я хел спиралчош гирон наштед шудааст. Губбачоша бинед бардоро. Стопоша дидан дакор не, стопоша ки бардоро. Ки передахнителаш бошад. Ҳолати салон. Кожаный салон, салони сил, кожаша бинед, полный аквапринт карбон кардаги диям. Задний дефлектор, бесключевой доступ, сиденье, лифт, память сидения, куча харман кардом, 2010 моҳи 07 даст бардор. Ин бардор уҷа харид 2000 қариби 11 ҳисоб мешавад. Кожаный руль, мультируль, пробегиша мебинем ки чанда 220000 километр пробег доштааст. Обогрев сидений, торпедашоша бинед чиқа хушрок аст. Обогрев сидений, климат контрол, наворотош хушрок аст бардорона. Масхер дару срочно бай аст мошинча. 135000 муомилаи хушро дорад. Арзанда аз ёни фикратон ҳатман насед бардорҷоно, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷиб бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай аст. Ташаккури зиёд ба кунед бардоро. Срочно 77000 сом Hyundai Elantra. Нигоҳ кунед бардоро, сеташ чиқа хушро, сет чиқа хакки мекуфтанд, чи мекуфтанд, сети беҳад хушрок аст. Хуб ин мошини мо бардоро соли 2010 рестайлинг аст. Американка аст бардоро. Elantra ки шуд Америка ё Дубай мешавад. Кореяш бошад агар аванте мешавад бардоро. Ин Elantra напанав аст, хадавоёш бардоро 100%. Ягон камбудӣ надорад фистода. Монитори хушрӯ задагиам бардоро. Кондитсионерош як, тонировкош солона, ҳуҷҷатош бошад 8 моҳи дигар будаст бардоро. Нигоҳ кунед чиқа хушрок аст мошинча. Срочно 77000 охири нарх без савдо мемонем. Ана марҳамат, саломат тамошо мекунем бардоро. Кани салонош хел 50% тонировка, колпакчош балонош ҳаммав. Ҳолати салона бинед, салонош лахтаги аст бардоро. Салон хушрӯ чиқоло. Ана боз чӣ дорад бардоро мебинем. Нигоҳ кунед бардоро. Сиденье ручной. Ринкодаш ин задан дахол дорад ки Америка аст, ринкодаш мепурад 2010 апрел 27 апрели соли 2010 мошинча. Ана кондитсионерош ях, монитори Android дорад бардоро. Нигоҳ кунед чӣ хушрок аст. Бо монитори заводской худашам будааст бардоро. Мегӯям ки якай монитор задагем, бо монитори заводской худашам дар баланс метинем. Ҳолати салонош. Марҳамат кунед 153000 мил пробег. Ашифкам надорад. Яки зинда будааст мошинча бардоро. Яки ҳолаташ ба гап надорад. Хушрок аст мошин. Хайрдоро бошед, марҳамат. Срочно аст. 77000 охири нарх. Чӣ аст бардорои ман, марҳамат. Фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷиб бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ки ҳатман пайдо мекунед. Бай аст бардоро. 77000 сом срочни. Бардорҷоно, срочно Mercedes-Benz E-Class 212 кузов фурӯхта мешавад. Нарха нигоҳ кунед бардоро, 90000 сомон охири нарх без савдо бардоро. Як майда камбудӣ дорад, камбудиашо нишон метиҳам. Дорад стайлинг соли 2010 Америка. Мотор 3.5 бардоро. Номерош хушрок даст кунад, номерош намечан. Номерош наки баша бисёр зебидаги аст. Хуб, сеташ сиё бардоро, мотор гуфтам 3.5 6 цилиндра, камбудишам нишон метиҳам бардоро. Мошинча бардорҷонои ман 2 вд будаст, на 4 вд не, 2 вд гуфтаистадан, тонировкаш 4 моҳ, ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар будаст. Диска балончош дар ҳолати хуб бардоро. Камбудиш медонед ки ҷош ин бампераш кам кор дорад. Ва бардоро як не стопаш аст ку, ин стопаш шикастаги аст бардоро. Ин ҳамин хел камбудӣ дорад мошинча, тамом дига камбудӣ ба фикрам ки надорад. Биёед боз аз наздик тамошо кунед. Усотон проверка кунед, мақбул кунед, савдо кунед. Бесключевой доступ, мебелный салон, кожаный салон, ҳолати салона бинед чиқа хушрок аст. Салонош на хушрок, бесключевой доступ, сиденье лифт, память сидений, 2010 моҳи 04, ринкода занедини бардоро. Ана боз чӣ дорад, рулчоша бинед чиқа хушрок, липсток. Пробегаша дида мешуда бошад, озбинем пробегаша. 255000 мил пробег доштааст бардоро. Старт-стоп дорад, бинед кондитсионерош ях. Ҳолати салон. Марҳамат, ин мошина бардоро ман ҷои қарзашо мо ба фикрам қабул кардаги будиям. 120000 қабул кардам, ман мегуфтам, ман дидам хеле кор дорад майда. Гуфтам биё арзонтар монем, розӣ кардам, ин 90000 сом бардоро. Охири нарх наги срочни. Шумо биёед бинед, хушрӯ ҳай кунед, ҳама тарафа проверка кунед, мақбул кунед бардоро, ман савдо кунед, гирифтем.
лайка фаромӯш накунед ба мо бардорҷонои мо аз шумо дастгирӣ намеяд тата лайк мондан аст боз мошини арзон дастрас мошинчиҳои хушрӯ нархҳои беҳтарин ки метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром бардорҷонои ман, канали дӯстдоштатон Авто Дубай теҷи ҳастам. Бай аст. Марҳамат. Лайка фаромӯш накунед, бо канали мо бошед. Ташаккур. Марҳамат бардаро, дӯстдорони Toyota Camry 2 комплектация XL. нигоҳ кунед, дар Camry 2 меояд до рестайлинг соли 2008 аст, 2 мотонировка ҳуҷҷат дорад. Мотораш бардаро 3.5 6 цилиндра. нигоҳ кунед чӣ хушрак аст, до рестайлинг пони рестайлинг кардагиан, дискои рестайлинги, бамперош, фарош ҳамаш бардорҷонои ман рестайлинги шудагӣ аст. 95000 сом гуфта ҳисодам, боз муомилат доштааст, боз хушрӯ арзон карда мешудааст бардорҷонои ман. нигоҳ кунед, ҳолаташ хушрак аст. фарои эскаги аст бардаро. Эска наша дар наш сиёҳ мешавад. хуб, тонировкаи 100%, баллонаш дар ҳолати хуб аст. заводской пленкачашон бардаро ҳаст. ахироша нигоҳ кунед. XL дублиштела, мотори 3.5 6 тага мешавад. хубшон дидед, стопошон стопои навзадагиам. хайрдоро бошад, марҳамат, 95000 сом срочни фурӯхта мешавад. салом аввал мебинед. Тани задагиш навин кодеша нишон дода истодам. Ин қад задагӣ доштааст ки як капот аст бардаро, дидед. задагишам бахар аст, дидед, до рестайлинг аст. рестайлинг кардагиам бардаро. салоношам тозак на 3.5 186000 мил ҳам Америка пробега шудааст, на 2008 моҳи олду. салонаш нест, салонашро бибинед. айрабакошам кор кардагӣ надаст бардаро. хушрак аст. марҳамат, ҳолати салон, кожини салон, мебелни салон, кожашам дар ҳолати хуб, ахирош дефлектор дорад. ключевой доступ дорад бардаро, сидени лифт 2008 моҳи феврал. ина як дута кусокша алиш бибинед кожаша. ана узявр каличи калташам ҷабас. абагрев сидени старт-стоп наворотошам аш ҳаст. ҳолати салонаш хушрак 235000 мил пробег бардаро, кожниру мунтиру дорад ҳамач. марҳамат кунед, срочни фурӯхтан шуд. хеле аз бардорҷонои ман марҳамат кунед. фикратон ҳатман расед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай теҷа бошед. аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай.